لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. рӯзи артиши миллии ватан, шавҳари меҳрубонамро, падарони азиз, бародарони арҷуманд, додарони хуби мо, ҳамчунин мардони ватан, рӯзи артиши миллии ватан муборак бошад. дар ин ҷо боша камтарак тайёрӣ ба субҳона монда. камтарак аладушк мепазем. 2 дона тухм андохтум, 1 қошиқ сода, 1 қошиқча намак, ним бакала шакар андохтум, баъдан разрихи тел, орд, кефир мона чай накардем, бигем 1 бакал кефир будак. ҳамаи маҳсулотро хушрӯ карда аралашон мекунему. баъдан сковородкаро гарм карда дар алови баланд ё паста сковородкаро даҳанша пӯшида мепазем аладушки мона. влога то охирша тамошо кунед дӯстони азиз, дастгирия фаромӯш накунед. субҳонаи мо тайёр шуд. ана ҳамин хел омад ба мо иштиёи таом. кадоме хурдиста ба ваё ҳам иштиёи таом. дар ин ҷо бошад тайёрӣ бо хӯроки абед. дар абед мон камтар оши палави бо булгур тайёр мекунем. ман ягон бор аз ин маҳсулот тайёр кардагӣ нестам. хӯрок бори аввал аст, намедонам чӣ хел мебиёяд. булгур қати бисёр ман дар кинои турецки дидам ки хӯрок тайёр мекунанд ваё. баъдан магазинда дидам ҳамин маҳсулота, баъд харидам, гуфтам кани як бор попробит кунем чӣ хел мебиёяд хӯрок. мо инак тайёр мекунем, намедонам маззаш чӣ хел бошад, бори аввала. хӯроки абеди морам тайёр шуда. ҳамин хел омадак ба мо иштиёи таом. кадоми хурдеса ба ваё ҳам иштиёи таом. влоги имрӯзаро дар ҳамин ҷо ба охир мерасонем. аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастен ки канали мо пеш мерад, ҳамаш ба дастгирии шумо. касоне ки обуна шудагӣ нестанд, подписатсия кардагӣ нестанд, подписатсия кунед, лайку комментария монед. аз шумо фақат як дастгирӣ дӯстони азиз. аз ҳама миннатдорам, раҳмати калон ки канали моро дастгирӣ мекунед ва вақти худона дариғ надошта тамошо мекунед влогҳои моро.
خیر در پناه خدا باشین مردمی خوبی مسلمانی روی دنیا. تا ویدیو آینده خداوند همگیت نگهبان باشه.